ассалому алайкум тамошобинои канали Auto TV. Ирӯз 28 январи соли 2024 ирӯза навори полни Opel бардор азиз. Opel хар боши навора бо диққат маълумоташа гӯшкаширинар. ба ҷои шумо дар канал подписатсия мекардам. ҳар рӯза навораи ҳар хела мемонем. мақсад дина дар бораи вазн мошино 210607 ирӯз Opel. агар дар комментария кадом маркаи мошино зиёдтар мақсад пешбинӣ шава, агар аз ҳамон марка мемонем. мақсад агар дар комментария полни Toyota нависен, пага полни худ 10 дона Toyota пешон мекунем. зависти аз шумо мекунам бачаҳо. лайкора по-братски бизанен, дар канал подписатсия кунен, мошинои беҳтаринро зат меен. дар комментария силкаи Auto TV подписатсия кунен, дар оҷа мошино хона мемонем. фақат мо барои реклама кардан имо WhatsApp хона мошино чизе дорем рӯшни рекламаш мекунем. качес бара 720 монен. маълумотора мошинора бо диққат тамошо кунен, гӯш кунен, эълона сар мекунем, шумо тамошо кунем бачаҳо. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. ҳамин хона срочни буд дӯстони азиз, ба ҳамон хотири мондем ша, ака гуфтак бояд бифурӯшам, вазъият безебаёзӣ. арзонака 110 000 сум нарх, дар ноҳияи Фархор қарор дорад. ҷамоати ғалаба меган деҳаи Қизилсу, секомната 10 сотих замин масоҳат дорад. 110 000 сомон. об свет дорад дӯстони азиз. рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрани шумо. наздикиш дар беморхона, мактаб, масҷид, аптека дорад. ремонти хона садай меган. инами ҳолат, инами қаҳавлӣ дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, аз номи канали Auto TV ё ин ки Savdo TV занг бизанен, бо муомила ҳам дора бардор азиз. марават хонахаро муроҷиат кунен, WhatsAppша занг бизанен, барем бихаринаш. може дид бо арзонам шава. гуфтагиан ки муомила ҳам дора. ҳолати хона хуб аст дӯстон азиз. марамат занг зад пурсен шад. мегзарем ба дим Opel фурӯшӣ. 8 Opel бачаҳо тамошо кунен. Opel Astra F ҳаста ки солаш 1997 дар шаҳри Душанбе. нархша 38500 сум мега, бо савдо ҳам мешава. газ плюс бензин сӯзишворӣ. абиё мотор 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. бачакҳое ки караван хостен, ин ҳамеша ёфтем дар кузов универсал. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин нахаду каму беш ҳами сарапина дорад, краскаш мега. ҳуҷҷати танировка 1 сола, дискои рамашка, 4 балон пачка, мотор хадавой 100%. маълумоти иловагӣ ҳамин рақамҳои 987 занг бизанен, бигирем бардор азиз. 38500 сум нарх, бо муомила ҳам дора. агар ҳамин наворо маъқул боша, агар ба ҷои шумо мешидам ҳозир подписатсия мекардам, мошинои ҳаррӯзара қабул мекардам бардор азиз. фақат лайка бизаненда дар комментария Auto TV ва пеш рақами 5 монен гап нест. мегзарем ба сеюм Opel хечбеки фурӯшӣ. Astra F харо марамат кунен. солаш 1991 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 26 000 сомон меган. бензин, газ сӯзишвориш. мотор 1.6 коробка передачи механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аниқ одамо занг бизанен, ҳамин харидории конкретни занг бизанен мега. савдо мекунем камбеш. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. дар Душанбе Opel хечбек, ин ҳами хеле састаяни. марамат занг биза пурсен шад. рости бардора медонед як чиза, ҳами блогери узбекиро тамошо мекунем. мақсад блогеришон 5-6 ҳазор просмотр мегиранд, 2-3 лайкай, аймо 10-12 ҳазор просмотр, 400 та лайкай широинар медонен. ҳами братски дастгирӣ кунен, ҳами мардама ҳавасманд кунен ку либой хел кортона мекуна. имено ҳами дастгирӣ мара бисёр шава, агар ман баъд шумо либои мошинаимон бардор азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra ҳаста ки солаш 1992 дар Конибодом қарор дорад. бо нархи 25 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш газ, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамҳои 918 охириш 39 занг бизанен, маслиҳат бикунен, бо муомила ҳам дора. ин ҳами ҳолатаи мошинча, состояниш хуб, мошинча нахаду. сиденёи қафошам фасони хушроакай. толка газ қатӣ ҳаракат мекуна. бардори азиз гуфтагиай, Opel харои муҳтарам, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 25 000. харидори аниқ илтимос занг бизанен, беҳуда нороҳат мо накунен. яка
мақсад якчанд бор рекламаш кардагай бисёре баъд занг мезананд меган ҳамун нафарое ки аниқ харидор ҳастен 25 та мега бо савдо ҳам мешавад. бо ӯ тарафша занг бизанен, рақамҳои экран буда 3 та 9 да муомила кунен, маъқул боша бахаренаш. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае ки солиш 1996 дар шаҳри Ваҳдат. нархша 34500 сомон меган. сӯчёриш газ бензин, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефон охириш 7408. занг бизанен, бо муомила ҳам бикунен. харидоро аниқ занг бизанен, оиди нарх намош маслиҳат кунен. мотор 1.6 простой, аккумулятори нав, краска нав, 4 баллон 80%, салон тоза, чихлошам навай. харидор аниқ занг бизанен, савдо мешавад. савдо дар назди мошин рақамҳошда занг бизанем, мегам ин рақамҳои 7408 да муомилаи сӯзам мешавад. бардор азиз, ӯ тарафша занг бизанем, маслиҳат кунед. солиш 96 дар шаҳри Ваҳдат, 34500 сомон мега, бо савдо ҳам мешавад. беҳуда занг бизанем, нороҳатшон накунед дӯстон азиз. состояние мошин соз, на хадоай, мотор коробка хадовой зури бадай. хулосаи гап ки мошин тенҷай, 34500 бо савдо мешавад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ёфтем дӯстон азиз, ки солиш 1997 дар шаҳри Хуҷанд бо нархи 50000 сомонӣ савдо мешавад. газ плюс бензин ҳардаш кор мекунанд. инами состояние, рақамҳои 3088 падарка. мотор 1.6 коробкаш автоматай. ӯ бачаҳое ки автоматика мехостен Opel-ора ина марамат занг бизанем, бигиренша. дискош фасон, краска тоза, мотор коробка хадовой зур, масъалаи документаша гуфтагӣ нестанд. мошинча тозаи хулоса, бензин газ хати ҳаракат мекунад, камрасходай. аки худо вайрон нашава, вайрон нашава, агар мақсад запчасташон арзона кан миёинали боҷо, худош тозаакай мошинча хушрӣ истода бурдаган. беҳуда зангшон назанед дӯстон азиз. оиди мошин бо маълумотои пурраро бигирен. аз номи канали Auto TV занг бизанед, муомилаи соҳат ҳамроҳишон мекунанд. навора имконша паделиса кунен, ами пабратски лайкро занен, ами кадоме тамошо мекунед, шер ами лайка бизан, ами овоза шунавиди, лайка биҷиқ тамом. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra H ҳастае ки солиш 2007 дӯстони азиз, бо нархи 59000 сомонӣ савдо мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи восеъ. солиш 2007, мотор 1.7 коробкаш механикай. рақамҳои телефон охири 69. занг бизанем, маслиҳат кунед, муомилаи сӯзам дора бо камбеш. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салон кожа мултирул, обогрев сидения, кондитсионер, хадовой соз, баллону 70%. хоб климат, хоб аз 100 километрда 6 ё 6.5 литр расход дорад. 6 скорса турбо. бо дар бораи мошин бо маълумоти пурраша метавонед рақамҳои WhatsApp ки рақамҳои 985 занг бизанед, муомила кунед, бо камбеш савдо ҳам мешавад. кузов тоза, универсал, Astra Ashqaro марамат кунед, занг бизанед, муомила кунед. бо мошинча дар ноҳияи восеъ. солиш 2007. краска тоза, 4 баллониш зури бадай, муомилаи сӯзам дора бо. дӯстони азиз, ростӣ дар комментария ака навори пешнара хонде, Opel-ора зиёдтар мақсад талаботиш бисёр буд. ба ҳамин хотир мо Opel-ора зиёдтар навор кардем. нависен кадом марка Mercedes ай хуб Daewoo боша, агар Daewoo-ро зиёдтар боша, агар зиёдтар навор мекунем, ё ки Toyota боша, агар Nissan, Volkswagen боша, ҳамон хушо пешниҳод мекунем. хулоса хоҳишаи ҳаматон лайкро занед, дар канал подписатсия кунед. дар комментария ссилкаи канали нави моай дар роҷа дорем подписатсия кунед. беҳтарин мошинои монам воқеъ дар омоди хай то навори ба нахтед.